Формула-55 объявляет о запуске прогноза на Евро-2024. Теперь вы можете бесплатно сделать прогноз на правильное распределение турнирной таблицы и выиграть потрясающие призы. 5 смартфонов Redmi Note 13 Pro, 3 консоли PlayStation 5, 5 подарочных карт на сумму 7555 самани, 5 подарочных карт на сумму 10555 самани и наш главный приз — электромобиль BYD Song L. Не упустите свой шанс стать обладателем этих замечательных призов. шуро аз 4 июл дар шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон ҷоми кушоди Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон ва ҷавонон ҷараён дорад. Аз кишвари мо барои иштирок дар ин чорабинии фароқуравӣ 45 варзишгар, 43 писар ва 2 духтар бо ҳамроҳи 4 мураббӣ сафарбар гардиданд. Дар рӯзи якуми мусобиқа аз кишвари мо 19 ҷудокори наврас, 1 духтар ва 18 писар иштирок намуда барои ба даст овардани медал талош намуданд. Аз миёни онҳо танҳо Лоиқ Қутбиддинов дар вазни 60 кг сазовори медали тилло шуд. Мавсуф дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм бо варзишгари мизбон Еран Елубаев рақобат кард. Дар сонияҳои аввали ин вохӯрӣ варзишгари тоҷик бо партоби зебои хеш имтиёзи ипон касб намуда ба даври баъдӣ роҳашро ҳамвор сохт. дар даври дуюм Лоиқ Қутбиддинов бо варзишгари дигари мизбон Абил Диаз рӯи татами омад. дар дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ ҷудокори навраси тоҷик партобе иҷро кард ки ибтидо Вазари баҳогузорӣ шуд. довари марказ баъди муошират бо ҳамкасбони хеш амалкарди Лоиқро ипон эътироф кард ва ин варзишгари навраси тоҷик дар ин дидор пирӯзиро соҳиб шуда равонаи даври баъдӣ шуд. дар марҳилаи чаҳорякниҳои вазни 60 кг ду варзишгари тоҷик Лоиқ Қутбиддинов ва Муҳаммадшо Одинаев дар рӯ ба рӯи ҳам қарор гирифтанд. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ Лоиқ бо амалкарди саривақтии хеш як имтиёзи Вазари ба даст овард. маҳз ҳамин як Вазари ғалабаи ӯро дар ин дидор таъмин намуд. дар даври нимниҳоии навраси ояндадори тоҷик Лоиқ Қутбиддинов бо варзишгари узбек Баҳром Асадов вориди татами шуд. дар оғози сабқат варзишгари узбек бо анҷоми як ҳаракат ба гирифтани Вазари даст ёфта пештаф гардид. дар идомаи гӯштингирии ҷудокори мо боз ҳам фаъолтар шуда дар ду ҳолати муносиб аз ҳарифаш 2 имтиёзи Вазари ситонд ва роҳхати марҳилаи ниҳоиро моли худ кард. дар финали вазни 60 кг миёни наврасон Лоиқ Қутбиддинов бо варзишгари узбекистонӣ Амирхон Низомаддинов барои ба даст овардани медали тилло мубориза бурд. дар сонияҳои аввали дақиқаи сеюми нерӯсанҷӣ ҷудокори навраси тоҷик аз зидди ҳамла истифода карда имтиёзи Вазари касб намуд. бо гузорои 20 сония Лоиқ Қутбиддинов бо иҷрои як амал кард Вазари дуюмро дар ин нерӯсанҷӣ ба даст оварда медали тиллои ин вазнро соҳиб гардид. ёдовар мешавем ки дар ҷоми Осиё наздики 700 ҷудокор аз 10 кишвар ширкат доранд. дар баробари касби таҷрибаи ширкат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирокчиён соҳиби имтиёзҳои рейтингӣ низ мешаванд.